тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии насли худогоҳи хештаншиноси даврони ҷаҳонишавӣ аз дастури ҳидоятҳои сарвари давлат манша гирифта талаботи рӯз маҳсуб меёбад. Бо мақсади мавриди амал қарор додани паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақоми олии кишвар ва такмилу таҳким бахшидани тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии муҳассилини зини сеюми таҳсили муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии минтақаи Истаравшани вилояти Суғ имрӯз дар муассисаи давлатии гимназияи рақами 1 ба номи академик Аҳрор Мухторов чорабинии муфиди тарбиявӣ дорӣ гардид. Дар ин ҳамоиши шавқовар наврасону ҷавонони бедордил ва ҷасуру чолок аз шаҳру навоҳии Истаравшан, Шаҳристон, Диваштиш, Зафаробод ва Спитамин ширкати фаъол доштанд. дар ин паём бори дигар дар бораи садоқат ба ватан, тарбияи насли наврас, ҳимояи ватан, сиёсати берунаву дохилии давлати азизи мо Тоҷикистони азиз бори дигар гуфта гузашта шуд. имрӯз дар муассисаи таълимии гимназияи рақами 1 шаҳри Истаравшан мусобиқаи ҳарбӣ варзишии ватанпарвар баргузор гашта истодааст. ин бори дигар мо собит карда истодем ки ҷавонҳои мо дар ҳақиқат ба пешвои худ содиқ мебошанд. тибқи низомномаи мавҷуда муҳассилини зинии сеюми муассисаҳои таълимии минтақаи Истаравшан аз рӯи намудҳои сафороии ҳарбӣ, сангбардорӣ, бандкашӣ, пӯшидаи niqoби зиддигазӣ, турниккашӣ, беҳтарин расми ба мавзӯи тарбияи ҳарбӣ ватандӯстӣ бахшида шуда ва қироати шеър дар мавзӯъҳои ватандорӣ ва хештаншиносӣ байни ҳам қуввоозмоӣ намуда садоқату матонат ва омодагии хешро дар ҳимояи марзу буми тоҷикистони бииштосо ба маърази тамошо гузоштанд. аз баргузорӣ ва иҷрои талаботҳои низомнома аён гардид ки наврасону ҷавонони ҳамаи муассисаҳои таълимии шаҳру навоҳии минтақаи Истаравшан бархурдор аз дастури ҳидоятҳои падарона ва паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар дар радифи таълиму тарбия давра ба давра дар роҳи адо намудани хизмати бошарифи ҳарбӣ тайёр мешаванд. дар ин мусобиқа ҷавонони шаҳру ноҳияҳои минтақа қувваозмоӣ намуданд. ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мо ҷавонон ва ҷавондухтарон хеле зиёд аст ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо ҷавонони кишвар дар ин гуна мусобиқаҳо аз ҷумла мусобиқаи ҳарбӣ варзишии ватанпарвар фаъолона иштирок намудем ва барои ҳимояи марзу буми ватани худ саҳмгузор ҳастем. дар паёми сарвари давлат ба мақоми олии қонунгузори ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла омадааст ки ҷавонон моҳии ифтихор ва сарбаландии Тоҷикистони азиз маҳсуб ёфта президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати мамлакат ба ҷавонон эътимоди комил доранд ва дастгирии самимонаи онҳоро аз сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат қадрдонӣ месозанд. ин баҳои олӣ наврасону ҷавононро водор месозад ки мунтазам дар пеи омӯзиши фанҳои таълимии даврони соҳиби истиқлолӣ ва машқу тамрини намудҳои гуногуни варзиш қарор гирифта минбаъд ҳамчун ҷавонони созандаву ривоҷдиҳандаи рушди бесобиқаи Тоҷикистони шукуфон фаъолияти ибратбахш дошта бошанд. ин чорабинии муфиду шавқовар аз ҷониби ҳакамони сахтгиру ҳақиқатроҳи сарраёсати маорифи вилояти Суғ зери муоинаву назорати қатъӣ қарор гирифт ва холисонаву одилона ҷанбаст карда шуд. муҳассилини зинии сеюми таҳсили шаҳри Истаравшан сазовори ҷои аввал, наврасону ҷавонони ноҳияи Спитамин ҷои дуюм ва ноҳияи Диваштич ҷои сеюмро соҳибӣ карда бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ гардиданд. мавриди зикр аст ки ғолибони ин чорабинии шавқовару муфид ҳуқуқи иштирок дар ҳамоиши вилоятиро ба даст оварданд. Мазбути Бобозода аз шаҳри Истаравшан барои барномаи ахбор.